30 соли истиқлоли давлатӣ ва натиҷаҳои рушди соҳибкории истеҳсолӣ, дастгирӣ ва татбиқи босамари барномаҳои давлатӣ, ислоҳоти низоми идоракунӣ, анҷоми тадбирҳои муҳим барои ҳалли мушкилоти дар ин самт ҷой дошта ва пешниҳоди имтиёзҳои давлатӣ имконият фароҳам сохт, ки ин бахши муҳими иқтисодӣ бо натиҷаҳои баланди истеҳсолӣ рушд ёбад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон инкишофи бахши хусусӣ соҳибкорӣ ва сармоягузориро дар стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030 ҳамчун воситаи асосии таъмин намудани ҳадафҳои миллӣ муайян кардааст. дастгирии соҳибкорон ва ҷалби онҳо дар бунёду барқарор кардани коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ ба содирот нигаронидашуда, ба кор даровардани корхонаҳои саноатӣ бо истифода аз технологияи муосир, таъмини зиндагии шоистаи мардум ва мусоидат намудан ба ҳадафи чороми миллӣ, саноатикунонии босуръати мамлакат дар меҳвари асосии сиёсати пешгирифтаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат қарор дорад. имрӯз шаҳр ноҳияе вуҷуд надорад, ки дар онҳо корхонаҳои истеҳсолкунандаи масоили сохтмон вуҷуд надошта бошад. дар ҳама шаҳр ноҳияҳо ҳастанд корхонаҳое, ки ё корхонаи истеҳсоли хишт, ё коркарди хумушағал, ё коркарди хокҳои хушки сохтмонӣ дар ҳама шаҳр ноҳия вуҷуд доранд. 70% корхонаҳои саноати соҳиби муассисаҳои сохтмонӣ бо саҳми соҳибкорони ватанӣ сохта ба истифода шудаанд. чунки агар мушаххас қайд намояд, корхонаҳои хиштбарорӣ, корхонаҳои коркарди хумушағал, корхонаҳое ки ба истеҳсоли хокҳои хушки сохтмонӣ машғуланд, пурра бо саҳми соҳибкорони ватанӣ сохта шуданд. соҳибкорон бо истифода аз шароити мусоид дар баробари сохта ба истифода додани иншооти зиёди иҷтимоӣ, ҳамзамон коргоҳу корхонаҳои нави саноатиро дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат бунёд намуда, дар рушди истеҳсолоти ватанӣ саҳми назаррас мегузоранд. дар зарфи 30 соли истиқлоли давлатӣ наздики 2500 коргоҳу корхона бунёд гардид, ки бештари онҳо бо дастгирии ҳукумати мамлакат, саҳми соҳибкорони ватанӣ ва ҷалби сармояи хориҷӣ бунёд гардидааст. ҳавасмандии соҳибкорон дар бунёди корхонаҳои нави саноатӣ агар аз як ҷониб дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи давлат нисбат ба онҳо бошад, аз ҷониби дигар соҳибкорони истеҳсолӣ бо истифода аз шароити мусоид талош менамоянд, ки имкониятҳои фаровону табиии Тоҷикистонро тавассути бунёди корхонаҳои нави тавлидотӣ истеҳсол ва коркард намоянд. аз тарафи давлат нисбати дастгирии соҳибкорон беҳад имкониятҳои васеъро пешниҳод карда истоданд ва дастгирӣ ҳам карда истоданд, ки чунки истеҳсолот асоси ҷамъият мебошад ва мардумро бо ҷои кор таъмин кардан ҳам инест яке аз вазифаҳои пешбурди худи ҳамон истеҳсолот мебошад. корхона на ин ки бо кор таъмин мекунад, балки мо кадрҳои баландихтисосро тайёр карда истодаем. дар пойтахти мамлакат, махсусан минтақаи саноатии шаҳри Душанбе, ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти худӣ, махсусан маҳсулоти гӯштӣ, масолеи сохтмонӣ ва боз чандин намуди маҳсулоти ниёзи мардум, корхонаҳои зиёди истеҳсолӣ бунёд карда шуд, ки дар ин замина сокинон бо ҷои кори доимӣ таъмин шуданд. аз ҷумла солҳои охир дар шаҳри Душанбе бо мақсади сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ, корхонаҳои саноатӣ бо истифода аз технологияи муосир ба истифода дода шуд, ки дар ин самт саҳми соҳибкорони истеҳсолӣ назаррас мебошад. дар асоси раҳнамоиҳои ҳамешагии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти истифодаи мақсаднок аз имконот ва иқтидорҳои мавҷуда дар роҳи расидан ба саноатикунонӣ бо суръати кишвар, мо тасмим гирифтем, ки корхонаи истеҳсолии ҷДММ Эскимо Мастерро дар шаҳри Душанбе сохта ба истифода диҳем. дар корхона раванди истеҳсолот дар асоси талаботи муосир ба роҳ монда шуда, маҳсулоти хом барои коркард аз корхонаи ватанӣ дастрас карда мешавад. дар корхона асосан занону духтарони хонашин бо ҷои кор таъмин карда шуда, тамоми шароити корӣ барои онҳо фароҳам мебошад. мо кормандони корхона тамоми талоши худро барои расидан ба ҳадафи чоруми стратегӣ саноатикунонӣ бо суръати миллӣ равона намуда,
фаъолиятамонро дар асоси дастгириҳои ҳамешагии пешвои миллат ҷонлоб менамоем. дар арафаи ҷашни истиқлолият боз дар кишварамон як корхонаи сесоли муосир ба фаъолият оғоз намуд ва мо занону духтарон дар он ҷо бо маоши хуб ва кори доимӣ таъмин шудем. Миннатдории худамонро ба пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ эмомалӣ раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе изҳори сипос менамоем, ки барои мо занону духтарон чунин корхонаро фароҳам гузоштанд. тадбирҳои бузурги созандагӣ дар шаҳри Душанбе ки ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат бо талошу иқдомҳои бунёдкоронаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ амалӣ гардид, симои пойтахти мамлакатро зебо ва сатҳу сифати зиндагии мардумро беҳтар гардонид. дар шароити имрӯзаи пешрафти иқтисодӣ соҳаи саноат яке аз соҳаҳои муҳими иқтисоди миллӣ маҳсуб ёфта, таъмин намудани рушди он яке аз вазифаҳои афзалиятнок ба шумор меравад. дар солҳои соҳибистиқлолӣ дар доираи барномаҳои давлатӣ саҳми соҳибкорони ватанӣ тавассути бунёди корхонаҳои нави дузандагӣ шумораи зиёди занону духтарон дар шаҳри Душанбе соҳиби ҷойи кори доимӣ гардиданд. ما زنان به نهایت خرسند هستیم که در این کارخانه صفت صنعت کار و فعالیت برده ایستاده‌ایم. صاحبکاران کارخانه ها گشوده شده ایستاده است. از این جهت ما خرسند هستیم. می‌خواهیم که آینده چنین کارخانه ها فعالیت کنند، بسیارتر شوند و زنانی که خانه‌نشین هستند برآمده به ملال کار کرده توانند. соҳибкороне ки самти фаъолияташон ба бунёди корхонаҳои саноатӣ равона гардидааст, аз шароити мусоиди корӣ ва дастгирию пешниҳоди имтиёзҳои муфиди давлатӣ ҳавасманд гардида кӯшиш менамоянд, ки оянда ба рушди истеҳсолоти ватанӣ саҳми назаррас гузоранд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сифатсаноат бо саҳми соҳибкории ватанӣ бунёд гардида дар он 70 нафар занону духтарон кор мекунанд. من پیش وقت این هنر رو داشتم. اومده در اینجا همه نازکی‌های دوزندگی و همه نازکی‌های دختن رو آموختم. مینداری خود رو به پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان و صاحبکاران وطنی میرسانم که ما زنهای خانه‌نشین رو دستگیری مینمایند. дар корхонаи мазкур асосан сару либоси тиббӣ, мактабӣ, корӣ ва сару либоси миллӣ бо завқу салиқаи баланди занону духтарон мувофиқи дархост бо тарҳи зебо ва сифати баланд омода мегардад. бо ба иқдоми пешгирифтаи ҷаноби олиро ки соли ҳунарҳои мардумӣ гӯшаи ҳунарҳои мардумӣ кушодем ва занҳо касби дӯзандагӣ ва зардӯзиро меомӯзем. дар маркази мо чунин либосҳои замонавӣ тайёр карда мешаванд, ки ба таври миллию аврупоӣ ба сарвари давлат ба чунин соҳибкорзаноне ки моро дастгирӣ мекунанд ва аз шароити корӣ муҳайё мекунанд миннатдории худро баён мекунем. соҳибкор боз нақша дорад, ки оянда барои афзоиш додани ҳаҷми истеҳсол ва зиёд кардани теъдоди коргарон аз ҳисоби занону духтарон коргоҳҳои нави истеҳсолиро бунёд намояд. моратория эълон шудан аз тарафи пешвои муаззами миллат ба соҳибкорон шароити хуби озодӣ фароҳам гашт, ки мо дар муҳлати 3 сол тавонистем озодона кор ва фаъолият намуда ба бисёр дастовардҳои хуб ноил гардем. бо дастгирии мутахассисони варзида тавонистем, ки барои дигар корхонаҳое ки дар шаҳр таъсис ёфта истоданд мутахассис тайёр карда равон карда истодем. тамоми соҳибкорон саҳми худашонро дар саноати созии босуръати кишвар ки ҳадафи 4 миллӣ эълон гардидааст саҳмгузорӣ карда истодаанд. чӣ тавре ки мебинем соҳибкорон бо як шавқу рағбат дар тамоми шаҳру ноҳияҳо, дар маҳалҳо корхонаҳои саноатӣ, корхонаҳои коркарди маҳсулотҳои кишоварзӣ ё аз хӯрока ё аз кимиёвӣ, аз ҷӯроббофӣ ташкил карда истодаанд. ин қадар шароитҳои хуб муҳайё гаштанд аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон
кӯшиш менамоем ки он қувва, он малака, он таҷрибае ки дорем дучанд истифода бурда оиди зиёд намудани ҷойи корӣ саҳми худамонро дучанд гузорем. саҳми соҳибкорон дар коркарди маҳсулоти кишоварзӣ, ашёи хоми ватанӣ, афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот ва муҳимтар аз ҳама соҳибшуғл намудани сокинон, бахусус занону духтарони дурдасттарини шаҳру ноҳияҳои мамлакат назаррас мебошад. дар солҳои истиқлоли давлатӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон бо назардошти фаровонии захираи маъданҳои кӯҳӣ, истихроҷу коркард ва истифодабарии самаранокии онҳо ки барои рушди иқтисодиёт аҳамияти калон дорад, корхонаҳои зиёде бунёд гардид. рушди соҳаи саноат тавассути бунёди корхонаҳои нави саноатӣ ва бо ин восита таъмини сокинон бо ҷойи кори мувофиқ дар маркази таваҷҷӯҳи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. бо мақсади иҷрои саривақтии дастуру супоришҳои ҳукумати мамлакат ва саҳм гузоштан дар татбиқи ҳадафи чоруми стратегӣ, соҳибкорон бо ҷалби сармояи хориҷӣ корхонаҳои нави саноатиро бунёд карданд, ки дар доираи сафарҳои кории сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди истифода қарор гирифтанд. барои мисол, соли 2021 танҳо дар ноҳияи Дарвоз 3 корхонаи нави саноатӣ бо саҳми соҳибкорону ҷалби сармояи хориҷӣ бунёд гардид, ки асосан онҳо ба коркард, бандубасти маҳсулоти хӯрокворӣ, кишоварзӣ, истеҳсоли қубур ва дару тирезаҳои пластикӣ машғул мебошанд. миннатдории худро ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, зеро маҳз бо дастгирии он кас имрӯз дар ноҳияи Дарвоз корхонаи Таромпласт ба фаъолият оғоз кард ва мо як гурӯҳ ҷавонон ва ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардидем. дар корхона тамоми шароитҳои корӣ барои мо муҳайё гардидааст ва мо бо аз истифода аз имконият кӯшиш менамоем дар пешрафти ватани худамон хизмат намоем. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди меваҳои Бадахшон дар асоси дастуру роҳнамоиҳои ҳамешагии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби соҳибкори ватанӣ дар доираи татбиқи ҳадафи чоруми стратегӣ саноати кунунии босуръати кишвар бунёд гардидааст. самти асосии фаъолияти корхона коркард ва банду басти меваю сабзавот ва истеҳсоли чипс буда, маҳсулоти ниҳоӣ баробари таъмини бозори дохилӣ ба хориҷи мамлакат низ содирот карда мешавад. корхонаи нави истеҳсолиро дар доираи дастгириҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат Эмомалӣ Раҳмон аз бахши хусусӣ сохта ба истифода додем. дар корхона маҳсулот аз ашёи хоми маҳаллӣ дар асоси талаботи байналмилалӣ истеҳсол мегардад ва истеҳсолоти мо асосан барои содирот равона гардидааст. коргарди меваю сабзавот дар корхона бе истифода аз маводҳои химиявӣ мебошад ва ба саломатӣ зарар надорад. раванди коркарди меваю сабзавот дар корхона бо истифода аз технологияи муосир амалӣ мегардад. яке аз ҳадафҳои асосии таъсиси корхона ин таъмини сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кори нав ва дастгирии боғдорону кишоварзони маҳаллӣ минтақавӣ мебошад. мо то имрӯз дар хонанишин будем ва имрӯз бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин ҳастем ва метавонем аз ин ҳисоб рӯзгори худро пеш барем. маврид ба таъкид аст, ки ҳукумати мамлакат ба рушди ҳамаҷонибаи ноҳияҳои дурдасти кӯҳистон, махсусан вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон диққати аввалин дараҷа медиҳад. яке аз роҳҳои таъмин намудани тараққиёти чунин минтақаҳо таъсиси корхонаву коргоҳҳои истеҳсолӣ ва ба бозори дохиливу хориҷӣ ба фурӯш баровардани маҳсулоти хушсифат мебошад. маҳз бо ҳамин мақсад дар доираи амалисозии ҳадафи стратегии саноатикунонии босуръати кишвар ҳукумати мамлакат барои сармоягузорону соҳибкорон ҷиҳати ташкили корхонаву коргоҳҳои истеҳсолӣ чораҳои дастгириву ҳавасмандгардониро андешида истодааст.
мо беҳуда мавзеи бунёди корхонаро интихоб накардаем. ноҳияи Дарвоз дорои имконоти зиёд дар соҳаи саноат мебошад ва бунёди ин корхона дар деҳаи дуроба ки ин ноҳия баробари мусоидат ба кишоварзону хоҷагидорон дар самти таъмини сокинони маҳаллӣ ба ҷои кори доимӣ нақши муҳим дорад. ҳоло дар ҳудуди ноҳияи Дарвоз 11 корхонаи саноатӣ ба қайд гирифта шудааст ки шумораи кормандони онҳо беш аз 400 нафарро ташкил медиҳад. тибқи маълумоти оморӣ ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатии ноҳия аз 5.6 миллион сомонии соли 1996 ба 91 миллион сомонӣ дар соли 2020 расонида шудааст, яъне 16 баробар афзудааст. дар 8 моҳи соли 2021 дар ноҳияи Дарвоз ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 3.2 баробар афзоиш ёфтааст ки ин нишондиҳанда мисоли бесобиқаи рушди соҳаи саноат дар ноҳияи дурдасти кӯҳӣ мебошад. миннатдории худро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, зеро бо дастгирии он кас чунин корхонаҳо сохта мешаванд ва мо занону духтарони хонанишин бо ҷои кор таъмин мегардем. дар корхонаи меваҳои Бадахшон барои мо занону духтарон тамоми шароит муҳайё мебошад. дар бунёди корхонаҳои нави саноатӣ ва ташкили ҷойҳои нави корӣ дар ноҳияи Ванҷ саҳми соҳибкорон назаррас мебошад. дар ноҳияи Ванҷ 9 корхонаи саноатӣ бо 165 корманд ба қайд гирифта шудааст. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар ноҳия аз 3.9 миллион сомонии соли 1996 ба 7.7 миллион сомонӣ дар соли 2020 расонида шудааст ки 2 баробар зиёд мебошад. من سمیه احراریه که از کارمندان سخی کنسروبراری ناحیه ونج می باشم. ما در اینجا طولی 1 ماه هست کار میکنیم و نازکی‌های کار را از خود کرده ایستاده ایم. در اینجا همه شرایط ها به ما مهیا کرده شده اند، معاشمان را سری وقت میگیریم. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ ва мулоқот бо сокинону фаъолони ноҳияҳои Дарвозу Ванҷ таъкид намуданд ки бо вуҷуди дастовардҳои ҳарду ноҳия дар соҳаи саноат захираву имкониятҳои истифода нашуда дар ин самт хусусан доир ба коркарди маъдан, сангҳои ороишиву сохтмонӣ, маҳсулоти кишоварзӣ ва дар ин замина ба роҳ мондани истеҳсоли маҳсулоти гуногун ва рушди ҳунарҳои мардумӣ хеле зиёд мебошанд ва андешидани тадбирҳои иловагиро дар бобати бунёди корхонаҳои хурду миёнаи истеҳсолӣ тақозо менамоянд. 2013 ҷони мо дар ҳамин корхона кор ва фаъолият мекунем. истеҳсоли порсолаи мо 10,000 ҳамин банкаи делитра мо истеҳсол кардем. имсол кӯшиш дорем ки бо зиёдтару беҳтар ба сифати баланд мо истеҳсол кунем. мо дар чанд хоҷагии деҳқонӣ ҳамкорӣ кардем. ин як дастгирии худи ҳамин корхона аст ки хоҷагиҳои деҳқонӣ на заминҳое ки бекор хобида буданд. аз ҳисоби ҳамин корхона мо рафта оро кишт кардем, тухм додем, кишт карда аллакай мо маҳсулоти оро гирифтем, истеҳсол кардесем. соҳибистиқлолӣ ва тинҷиву оромии ватан имкони мусоидеро барои рушди истеҳсолот фароҳам овард. соҳибкорон бо истифода аз фазои мусоид ва имтиёзҳои мавҷудаи давлатӣ иқдому tashabbusҳои ҳукумати мамлакатро дастгирӣ намуда, тадбирҳои ободониро дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат анҷом доданд. таи 30 соли истиқлоли давлатӣ бо дастгирии ҳукумати мамлакат, саҳми соҳибкорон ва ҷалби шарикони рушд коргоҳу корхонаҳои зиёди истеҳсолӣ бунёд гардид ки имрӯз дар рушди истеҳсолоти ватанӣ ва муаррифии он дар хориҷи мамлакат саҳми назаррас доранд. дар давраи 30 соли истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурӣ 50 корхонаҳои соҳаи саноати сабук, корхонаи азим сохта ба истифода дода шуданд ки дар онҳо қариб 9500 ҷойҳои кории нав ташкил карда шуд. албатта ин саҳми соҳибкорони ватандӯсту бо ифтихори мо мебошад ки бо ташаббуси пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳибкорони ватанӣ барои сохта ба истифода додани як қатор корхонаҳои соҳа саҳми худро гузоштанд.
танҳо давоми 3 соли охир дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ бунёд гардид, ки нақши онҳо дар таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти ватанӣ назаррас мебошад. маврид ба таъкид аст, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафарҳои кории худ ба шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар баробари бунёди иншооти гуногуни иҷтимоӣ ҳамзамон ба соҳаи саноат таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамоянд ва дар ин замина ҳукумати мамлакат ва соҳибкорони истеҳсолиро барои бунёди корхонаҳои нави саноатӣ, афзоиши ҳаҷми истеҳсол, ташкили ҷойҳои нави корӣ, истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот ва басодирот нигаронидашуда вазифадор мекунанд. ҳамаи ин тадбирҳо натиҷаҳои хуби иҷтимоӣ ва иқтисодиро ба бор овард ва дар солҳои истиқлоли давлатӣ танҳо дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ 66 корхонаи саноатӣ, аз ҷумла 37 корхонаи саноати коркард ва 25 корхонаи саноати истихроҷ ба фаъолият оғоз намуданд. саҳми соҳибкорон дар бунёд намудани корхонаҳои истеҳсолии саноати хӯрокворӣ хеле калон аст. соли ҷорӣ аллакай мана мисол мегирем дар вилояти хатлон корхонаҳои нав истеҳсоли намакӣ ташкил карда шуд. дар ноҳияи Муъминобод коркарди меваю сабзавот ташкил карда шуд. корхонаи шарбат барорӣ ташкил карда шуд. агар давра ба давра мо ҳамин хел қиёс кунем, саҳми соҳибкороне ки солҳои пешин дар вилояти суғд нисбати коркарди меваи сабзавот зиёд буд, лекин имрӯз саҳми соҳибкорони вилояти хатлон ҳам аллакай пешравӣ дида шуда истодааст. барое ки дар солҳои пеш агар якчанд корхонаи коркарди меваи сабзавот дар вилояти хатлон буд, аллакай теъдоди онҳо аз 50 зиёд шуд. дар ин замина 1 ва 2 октябри соли 2021 дар ноҳияҳои Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ ва Фархор ду корхонаи нави истеҳсолӣ фаъол гардид, ки ғамхории навбатии ҳукумати мамлакат дар самти рушди истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ ва ташкили ҷойҳои нави корӣ мебошад. мо духтарону занони ҳамин маҳалла аз ғамхориҳои пешвои миллат сипосгузорем. баҳри мо коргарон чунин корхонаҳоро кушоданд. ҷавобан ба ҳамаи ин ғамхориҳои ҷаноби олӣ кӯшиш мекунем, ки дар ободии ватанамон саҳми худро гузорем. корхонаи калони масалан ба стандартҳои ҷаҳонӣ ва европоӣ ҷавобгӯ сохта шуд дар муддати камтар аз 1 сол. албатта ҳамаи он хоҷагои дehqonие ки масалан ангурпарвар буданд, баъди солҳои тӯлонӣ қариб ки фаъолиятшон боз монда буд, аз нав ба эҳё кардани ҳамаи ҳамон ангурҳои дар хоҷагӣ буда шурӯъ намуданд. ин албатта манфиати худро аллакай диданд ки овардан ангурҳоро супорданд. албатта қимати маҳсулоти ҳамонҳо афзуд. хурсандии мо занону бонувони хонашинро ҳадду канор нест. дар доираи ҷашнгирии 30-солагии истиқлолият таъсиси ҷойи кори доимӣ барои мо 100 нафар занони хонашин аз таваҷҷӯҳи бевоситаи пешвои миллат барои мо занони деҳот мебошад. аз номи ҳамаи занону бонувон барои касбомӯзию ба шуғл фаро гирифтан ва соҳибкасб гардидан миннатдорӣ баён менамоям. раванди босуръати бунёду азнавсозии корхонаҳои саноатӣ ва истеҳсоли маҳсулоти хушсифати ватанӣ дар мамлакат шароит фароҳам сохт, ки чандин намуди маҳсулоти Тоҷикистон дар хориҷи мамлакат муаррифӣ гардад. барои амалисозии ҳадафи 4 миллӣ таи 30 соли истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Нораки вилояти Хатлон тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардид. дар шаҳри Норак бо дастгирии ҳукумати мамлакат саҳми соҳибкорони ватанӣ корхонаҳои нави саноатӣ ба фаъолият оғоз намуданд. ҷамъияти саҳомии пӯшидаи корхонаи таҷрибавии механикии шаҳри Норак бо саҳми соҳибкори ватанӣ Хуҷамурод Азимов дубора фаъол гардида, дар он беш аз 1000 нафар бо ҷои кор ва маоши хуб таъмин ҳастанд. корхонаи мазкур дар татбиқи ду ҳадафи стратегӣ саноатикунонии босуръати мамлакат ва расидан ба истиқлоли комили энергетикӣ саҳми назаррас дорад. дастгирии давлату ҳукумати мамлакат аст, ки мо соҳибкорон бо истифода аз он дар бунёди корхонаҳои наву замонавӣ ва рушди истеҳсоли ватанӣ саҳми худро мегузорем. корхонаи мо соли 2006 таъсис ёфта бо истеҳсол ва омодасозии таҷҳизотҳои замонавӣ ва дигар дастгоҳҳои махсус барои нерӯгоҳи барқӣ пешбинӣ шудааст.
ҳоло дар корхона 1000 нафар фаъолият мекунад. мо соҳибкорон аз дастгириҳои ҳамишагии пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ эмомалӣ раҳмон ва шароити мусоиди фазои соҳибкорӣ рушди истеҳсоли ватанӣ миннатдор ҳастем ва оянда боз кӯшиш менамоем ки дар рушди аз ин ҳам бештар маҳсулоти ватанӣ ва ташкили ҷойҳои нави корӣ саҳми худро гузорем. коргарону мутахассисони корхонаи таҷрибавии механикии шаҳри норак шурӯъ аз соли 2008 ҳамчун корхонаи хизматрасон дар сохтмони иншооти аср нерӯгоҳи барқии обии роғун фаъолият намуда мувофиқи дархост барои омода намудан ва таҳвили масолиҳи ғайристандартӣ қолаби нақбҳои сохтмонии ст3 ва ст4 инчунин таҳвили масолиҳи сохтмонии оғоз намуда маҳсулотро бо сифати баланд ва стандартҳои ҷаҳонӣ омода ва пешниҳод менамояд. қобили қайд аст ки ҳукумати мамлакат ташаббусу пешниҳоди созандаи соҳибкоронро ҳамеша дастгирӣ намуда барои амалӣ гардидани онҳо ҳамаи имкониятҳоро муҳайё намудааст. корхона аз лиҳози иқтидор ва шумораи коргарон яке аз калонтарин корхона дар шаҳри нораки вилояти хатлон ба ҳисоб меравад. дар ҷамъияти саҳомии пӯшидаи корхонаи таҷрибавии механикӣ ҳамзамон чандин коргоҳҳои истеҳсолӣ ташкил гардидааст ки дар онҳо мутахассисони ҷавон бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин ҳастанд. зиёда аз 4 сол шуд ман дар ин корхона кор мекунам. корхона яке аз корхонаҳои пешрафти замон ва шаҳри норак мебошад. корхонаи заводи таҷрибаи механикӣ зиёда аз 10 коргоҳ иборат буда худи дар ин корхона шаҳри норак зиёда аз 130 нафар коригар кор мекунанд ва дар умум коргарони завод зиёда аз 1500 кас мебошад ки қисмати зиёди онҳо дар сохтмони нерӯгоҳи барқии обии роғун кор ва фаъолият доранд. фазои мусоиди соҳибкорӣ имкон фароҳам сохт ки молистеҳсолкунандагон бо истифода аз шароити мавҷуда дастгоҳу технологияҳои наву замонавиро аз кишварҳои пешрафтаи дунё ворид намоянд ва кори технологияи нав сифатнокии маҳсулоти истеҳсолгардидаро таъмин менамояд. дар шаҳри нораки вилояти хатлон ҳамзамон корхонаҳои нави саноатӣ ҷиҳати қонеъ сохтани талаботи аҳолӣ бо маҳсулоти худӣ бунёд карда мешавад. акнун дар заминаи имконоти мусоид соҳибкорони ватанӣ заминҳои бекорхобидаро ба минтақаи саноатӣ табдил медиҳанд. корхонаҳои аз фаъолият бозмондаи шаҳри норак дубора бо саҳми соҳибкорон фаъол гардонида мешавад. оянда дар ин ҷо корхонаи нави коркарди сангҳои ороишӣ бо саҳми соҳибкори ватанӣ Муҳиддин Табаров бунёд мегардад ки 30 нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин мегарданд. гурӯҳи корхонаҳои ғайюр дар самти ҷалби сармояи хориҷӣ ва таъсиси корхонаҳои азими саноатӣ дар соҳаҳои афзалиятноки иқтисодиёт фаъолияти пурсамар дошта давра ба давра вобастагии бозори ҷумҳуриро аз маҳсулоти сохтмонӣ ва насоҷии хориҷӣ коҳиш медиҳад. ҳамзамон бояд қайд намуд ки нақши соҳибкори истеҳсолӣ дар таъсиси ҷойҳои нави корӣ, бозомӯзии мутахассисон, воридоти технологияҳои муосири инноватсионӣ, ғанӣ намудани буҷет ва дигар пардохтҳои ҳатмӣ, ба роҳ мондани истеҳсолоти ивазкунандаи воридот ва маҳсулоти ба содирот нигаронидашуда, беҳтар кардани тавозуни гардиши савдои хориҷӣ, инчунин саноатикунонии босуръати мамлакат, анҷоми тадбирҳои созандагӣ ва хайру эҳсонкорӣ назаррас мебошад. дар амал татбиқ гардидани сиёсати пешвои миллат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имкон фароҳам омад ки гурӯҳи корхонаҳои ғайюр ба яке аз бузургтарин тавлидкунандаи маҳсулоти сохтмонӣ на танҳо дар дохили Тоҷикистон балки дар минтақа табдил ёбанд. алҳол ба гурӯҳи корхонаҳои ғайюр зиёда аз 10 корхонаҳои истеҳсолӣ шомил мебошанд ки онҳо асосан ба истеҳсоли маҳсулоти сохтмонӣ ва маҳсулоти насоҷӣ машғул мебошанд. ҳамзамон бояд қайд кард ки саҳми гурӯҳи корхонаҳои ғайюр дар ҷалби сармояи хориҷӣ ва ба кор андохтани корхонаҳои бузурги саноатӣ низ бузург мебошад. дар тӯли фаъолияти худ гурӯҳи корхонаҳои ғайюр зиёда аз 350 миллион доллар ба иқтисодиёти ҷумҳурии Тоҷикистон аз хориҷа сармоя ҷалб намуданд ва ҳамаи маблағҳо барои бунёди корхонаҳои истеҳсолӣ ва таъмини ҷойҳои нави корӣ равона гардидааст.
соҳибкорони истеҳсолӣ бо истифода аз шароити фароҳамнамудаи ҳукумати мамлакат, махсусан таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои ҳамешагии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати рушди соҳаи саноати вилояти Суғд саҳми назаррас мегузоранд. соли 1991 дар вилоят 119 корхонаи саноатӣ фаъолият мекард ва бо ин шумора вилоят пойгоҳи асосии саноати ҷумҳурӣ ба ҳисоб мерафт. дар замони истиқлоли давлатӣ ин шумора ба 722 расидааст, ки нисбат ба соли 1991 6 баробар зиёд мебошад. соҳаи саноати вилоят яке аз қисмҳои муҳими саноати кишвар буда, дар даврони соҳибистиқлолӣ дар бахшҳои мухталифи он иқтидорҳои бузурги истеҳсолӣ аз ҷумла дар соҳаи саноати сабук, комплекси сӯзишвориву энергетикӣ, кимиё, мошинсозӣ ва маснуоти электротехникӣ, истихроҷу коркарди маъдан, истеҳсоли масолеи сохтмон, саноати мудофиа ва коркарди маҳсулоти кишоварзӣ ташаккул ёфтаанд. با تشبث پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، پیشوای معظم ملت و حکومت جمهوری تاجیکستان و کارخانه‌های نوتأسیس و عمل کننده‌ای که در سمت کارکرد نخ پخته و پوست راه اندازی شده است، امتیازهای اندازی پیش بینی گردید. کارخانه‌هایی که سمت فعالیتشان با کارکرد نخ پخته و پوست روانه گردیده بود، از 6 نمود امتیازهای اندازی آزاد کرده شدند. 6 کارخانه‌های نو در سمت کارکرد نخ پخته و پوست با فعالیت شروع کردند. یعنی که برای صاحبکاران وطنی این بسیار نظررس می باشد. дар натиҷаи истифодаи иқтидорҳои мавҷуда ва таъсиси корхонаҳои нав, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатии вилоят аз 1.5 миллиард сомонии соли 1995 то ба 15.6 миллиард сомонӣ дар соли 2020 афзоиш ёфта, ҳиссаи он дар истеҳсоли маҳсулоти саноатии кишвар ба 51% расидааст. маврид ба таъкид аст, ки моҳи октябри соли 2021 дар доираи сафари кории сарвари давлат ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд, дар ноҳияи Спитамен 2 корхона ва дар шаҳри Бӯстон 1 корхона бо навтарин таҷҳизот ва технология мавриди истифода қарор дода шуд, ки сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин гардиданд. дастгириҳои давлати соҳибкорон таваҷҷӯҳи ғамхори доимии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд, ки biz sohibkoron ин корхонаро бунёд намоем. мо кӯшиш мекунем, ки фаъолияти корхонаро мунтазам баром монда маҳсулоти барои аҳолӣ ва сохтмонҳо заруриро истеҳсол намоем ва бозори дохилиро таъмин намоем. корхонаи мо дар як сол иқтидор дорад, ки 200,000 дона шифри азбестӣ истеҳсол намояд. мо соҳибкорон аз пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сипосгузорем, ки ба фаъолияти корхонаи мо оғоз бахшиданд ва ба мо дастуру маслиҳатҳои муфид доданд ва нақша дорем, ки дар ҳамин ҷо боз як корхонаи дигар бунёд намоем. қобили қайд аст, ки танҳо дар 10 соли охир дар ҳудуди вилоят 496 корхонаи нави саноатӣ аз ҷумла 198 корхонаи саноати хӯрокворӣ бо қариб 15,000 ҷойи кории нав бунёд ва ба истифода дода шудааст. дар фасли тобистон истеҳсоли шир хеле зиёд мешавад ва истеъмоли он албатта камтар мешавад. миқдори зиёди он талаф меёбад. барои ҳамин комбинат шири душанбе тасмим гирифт, ки дар ноҳияи Спитамен аз аҳолӣ бо нархи хуб ширро харидорӣ намуда онро хушк намояд. шири хушк ин маводи табиӣ барои истеъмоли инсон буда бе иловаи ягон химикатҳо истеҳсол карда мешавад. бисёртар шири хушкро дар истеҳсоли қаннодӣ, яхмосбарорӣ ва ҳасиббарорӣ ва дигар истеҳсолотҳо истифода мебаранд. хурсандии моро ҳарду канор зеро бо таваҷҷӯҳи дастгирии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ дар маҳаллаи истиқоматии мо чунин корхонаҳои наву замонавӣ бунёд гардид ва мо бо ҷойи кори доимӣ таъмин шудем. дар ин ҷо шароити хуби корӣ мавҷуд мебошад. маоши хуб мегирем. аз ин ҳисоб сатҳи зиндагиамон боз ҳам хуб мегардад. миннатдории худро пеш аз ҳама ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон
و تأسیس‌دادگان کارخانه می‌رسانیم. дар даврони соҳиби истиқлолӣ дар вилоят якчанд корхонаи сементбарорӣ бунёд гардида соли 2020 истеҳсоли ин намуди маҳсулоти масолаи сохтмон ба 1,3 миллион тонна расонида шуд. ин дар ҳолест ки соли 2010 дар вилоят семент умуман истеҳсол намегардид. дар ин давра дар вилоят саноати металлургӣ низ бо маром рушд ёфта як қатор корхонаҳои нави маъдантозакунӣ бо истифодаи технологияҳои муосир ва бо ҷалби сармояи мустақими хориҷӣ таъсис дода шуданд, ки дар натиҷа ҳоло ҳиссаи саноати истихроҷи маъдан дар маҷмӯи умумии маҳсулоти саноатии вилоят беш аз 30%-ро ташкил медиҳад. барои мо соҳибкорон таҳти сиёсати созанда ва бо барори президенти мамлакатамон пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон фазои мусоиди сармоягузории соҳибкорӣ фароҳам мебошад. бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда мо тавонистем дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд давоми ҳамагӣ 3 соли охир фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди органик янро васеъ намуда 3 коргоҳи нав таъсис диҳем. дар ширкати мо зиёда аз 600 нафар бо ҷойи кори доимӣ ҷалб шудааст. шумораи бештари коргарони ин коргоҳи навтаъсисро занону бонувони сокини ноҳияи Суқтамент ташкил медиҳанд. ҳамаи мо нозукиҳои касби бофандагии дӯзандагиро омӯхтаем. Коргаронро мошини хизматии корхона ба кор оварда баъди кор ба хона мебарад. бо хӯроки нисфирӯзӣ таъмин ҳастем. маоше ки мо аз ин коргоҳ мегирем хуб аст ва аз ин ҳисоб метавонем барои худ шароити созгори зиндагиро фароҳам орем. ҳамасола дар тоҷикистон санаи 14 октябр рӯзи соҳибкорон таҷлил карда мешавад. таҷлили рӯзи соҳибкорон дастгирии ҳамешагии онҳо ва пешниҳоди имтиёзҳои давлатӣ мисоли равшани таваҷҷӯҳи бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба соҳибкорони бунёдкори тоҷикистон мебошад. соҳибкорон бояд ҷавобан ба ин ғамхориҳо дар доираи имкониятҳои мавҷуда минбаъд саъю кӯшиши худро барои васеъ намудани фаъолияти истеҳсоливу хизматрасонӣ, қонеъ гардонидани талаботи бозори дохилӣ ва афзоиши ҳаҷми содироти молу маҳсулот, таъмин намудани аҳолӣ бо ҷойҳои корӣ ва боз ҳам ободу зебо гардонидани Тоҷикистон равона намоянд.